мусаллам аст ки созандагиву бунёдкорӣ ва тараққиёти ҷумҳурии тоҷикистон қабл аз ҳама ба омода кардани мутахассисони варзидаи ҷавобгӯ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ дорои малака ва дониши мустаҳками тахассусӣ бо дар назардошти илми муосир вобастагии зиёд дорад. дар ин замина бо ҳадафи содда кардани фаъолияти илмии мутахассисони ватанӣ ва ошноии онҳо бо техникаву технологияи муосир дар заминаи пойгоҳҳои илмии кишвар озмоишгоҳҳои наву замонавӣ ташкил шуда истодаанд, ки аз ҳар лиҳоз муҳиму муассир мебошанд. салому алайкум бинандагони азиз, мо дар озмоишгоҳи паразитологии институти зоология ва паразитологияи ба номи Павловский академияи миллии илмҳои Тоҷикистон қарор дорем ва тавре медонем бо мақсади татбиқи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф ин гуна озмоишгоҳҳо дар сохторҳои зертобии академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳамчунин дар пойгоҳҳои илмии дигари кишвари мо таъсис ва ба истифода дода шуданд ва расо як сол қабл ҳамин озмоишгоҳ дар институти зоология ва паразитология ташкил шуд, ки дар ин давра ин озмоишгоҳ бо он нерӯи бисёр пурқудрати корие ки доранд талош карданд, ки ба як қатор дастовардҳои илмӣ ноил гарданд ва ногуфта намонад, ки ҳамасола дар чунин озмоишгоҳҳо шумораи зиёди донишҷӯёни мо аз муассисаҳои олии касбӣ ки дар ин ришта илм таҳсил мекунанд омода таҷриба мегиранд ва чун бо аёниятнокӣ ки ошно мешаванд, фикр мекунам, ки ҳам завқу шавқашон ба донишандозӣ бештар мешавад ва ҳам дар корҳои илмӣ тадқиқотӣ низ бештар майл мекунанд. мо низ бо мақсади ошноии бештари чунин озмоишгоҳҳо ва муаррифии онҳо ба қишри ҷомеаи кишвар талош мекунем, ки дар барномаи ворисони илм пайваста ҳамин гуна марказҳоро муаррифӣ кунем, ки ҷавонони мо, насли замони истиқлоли мо талош кунанд, ки аз донишҳои муосиртарин ва аз технологие, ки воқеан мо дар даврони бисёр бо рушду бо суръати ҳамин технология қарор дорем, инҳоро ҳамаҷониба аз худ кунанд ва дар рушди илми ватанӣ саҳми худро гузоранд. озмоишгоҳи паразитологии шуъбаи паразитологияи институти зоология ва паразитологияи ба номи Павловский академияи миллии илмҳои Тоҷикистон расо як сол қабл таъсис ёфт. ин яке аз силсилаи озмоишгоҳҳои муассисаҳои зертобии академияи миллии илмҳои Тоҷикистон мебошад, ки барои фаъолияти муназзаму натиҷаи мушаххаси илмии кормандони ин ниҳоди илмии кишвар ташкил гардидааст. озмоишгоҳи паразитологӣ соли қабл бо ибтикори раёсати академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар доираи иҷрои 20 солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф яъне таъсис ёфт ва ҳадаф аз таъсис ёфтани ин озмоишгоҳ албатта бемориҳои паразитӣ аз замонҳои қадим як масъалаи мубрам ба шумор мерафтанд барои ҷумҳури мо ва барои бисёре аз кишварҳо ва айни замон новаста аз сатҳи пасти ба қайдгирии ин бемориҳо дар байни масалан одамон, ҳайвонот, яъне ин масъала ҳанӯз ҳам мубрам ба ҳисоб меравад ва зарурати таъсиси ин озмоишгоҳи паразитологӣ дар ҳамин буд. яъне бо таъсис ёфтани озмоишгоҳи паразитологӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосир, албатта сатҳи гузарондани таҳқиқотҳо хеле баланд мегардад, натиҷаҳои нисбатан хубтар ба даст оварда мешаванд, ки яъне ҳангоми таҳияи мақолаҳои илмӣ албатта ин мақолаҳо аз ҷониби олимони байналмилалӣ низ баҳои арзанда мегиранд ва албатта дар
маҷаллаҳои яъне бо нуфузи ҷаҳонӣ ин мақолаҳо ба нашр мерасанд, ки албатта обрӯи нуфузи ҳам лаборатория, ҳам институти мо хоҳад буд. Ва ҳадафи дигари таъсисёбии ин озмоишгоҳ яъне омода намудани кадрҳои баландихтисос дар ин санг мебошад ва айни замон дар ҳамин лабораторияи паразитологӣ беш аз 7 нафар кору фаъолият мекунанд, ки 5 нафари онҳо аллакай номзади илмҳои биологӣ мебошанд ва дар самти омода намудани рисолаҳои докторӣ талош карда истоданд, таҳқиқотҳои яъне муштаракро дар ҳамкорӣ бо олимони ҳам ватанӣ, ҳам хориҷӣ ба роҳ монданд. шароити хубу дастгоҳҳои муосири ташхису муайяннамоӣ ба мутахассисони институти зоология ва паразитология ба номи Павловскии академияи миллии илмҳои Тоҷикистон имкон медиҳад, ки онҳо дар роҳи кашф ва пешгирии василаҳои ангезандаи бемориҳо миёни чорво ва дигар махлуқот комёб гарданд. мақсади таъсиси озмоишгоҳи мазкур ҷонок намудани ташхисҳо дар самти омӯзиши бемориҳои паразитии ниҳоят паҳншуда, ки ба соҳаи чорводорӣ зарраи калони иқтисодӣ ворид мекунанд ва дар ниҳоят таҳияи усулҳои муфид ва коркарди маводҳои самаранокии баланддошта бар зидди ин гуна бемориҳо маънидод карда мешавад. бояд гуфт, ки дар шуъбаи паразитология институти зоология мавзӯъҳое пешниҳод карда мешаванд, ки ниҳоят мубрам мебошанд ва дар тараққиёти чорводорӣ саҳм мегузоранд ва ин мавзӯъҳо метавонанд ба пешрафти чорводорӣ ва аз байн бурдани бемориҳои паразитӣ саҳми арзанда гузоранд. ва дар озмоишгоҳ ташхисҳои маҷмӯӣ ба роҳ монда мешаванд. аз ҷумла ин ташхисҳо дар самти омӯзиши бемориҳои паразитӣ, содатаринӣ, гиҷавӣ, барангезандагони бемориҳое ки кана мебошанд ва барангезандаҳои бемориҳое ки ҳашарот мебошанд омӯхта мешаванд. ҳамчунин дар озмоишгоҳ бо усули таҳлили иммуноферментӣ баъзе бемориҳо ташхис карда мешаванд. авҷи бемориҳо миёни чорвои хурду калон дар саросари кишвар ҳамвора нигаронкунанда боқӣ мемонад. бо мақсади рафъи бемориҳо миёни чорво ва мушаххаснамоии бемориҳои дигари марбут ба чорво, кормандони озмоишгоҳи паразитологӣ дар давоми 1 соли фаъолияти озмоишгоҳ аллакай ба дастовардҳои чашмгирӣ ноил гардиданд. айни замон ҳамкориҳо бо баъзе институтҳои дохилӣ ва хориҷӣ ба роҳ монда шудаанд. дар соли ҷорӣ баъзе ҳамкориҳо бо институти тибби ветеринарии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон анҷом дода шуданд ва дар доираи ин ҳамкориҳо барангезандаҳои бемориҳои бактериявӣ ва паразитӣ, ки сирояти омехтаро ба вуҷуд оварда буданд, омӯхта шуданд ва маълум карда шуданд ва бар зидди ин бемориҳо тавсияҳои судман ба чорводорон аллакай пешниҳод карда шуданд. дар тӯли солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ дар озмоишгоҳ якчанд мавзӯъҳои амалӣ карда шуданд ва натиҷаҳои дилхоҳ доданд. бояд гуфт, ки барангезандаҳои бемориҳои паразитии ниҳоят паҳншуда ва ё бештар паҳншуда аллакай шиносоӣ карда шуданд, муайян карда шуданд ва маводҳои самаранокӣ баланддоштаи ватанию хориҷӣ бар зидди ин гуна бемориҳо аллакай пешниҳод гардонида шуданд. ин гуна тавсияу пешниҳодҳо
дар шакли дастуру тавсияномаҳо, мақолаҳои илмиву оммавӣ ва китобҳо пешкаши чорводорону аҳолӣ карда шудаанд. айни ҳол баъзе ҳамкориҳо бо институтҳои хориҷӣ бароҳ монда шуданд, ки дар доираи ин ҳамкориҳо баъзе маводҳои ташхисӣ дастрас карда шуданд, ки бо усулҳои муосир ин ташхисҳо анҷом хоҳанд ёфт. ва бояд гуфт, ки рӯз то рӯз ташхисҳо бо ташкили чунин озмоишгоҳҳо ҷоно карда шуда истоданд ва усулҳои нав ба нави ташхисӣ, табобатӣ ва мубориза бар зидди бемориҳои паразитӣ сурат хоҳанд гирифт. бояд гуфт, ки ҳоло мудирияти институти зоология ва паразитология ба номи Павловскии академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бо ҳадафи фарогирии ҳамаҷонибаи мавзӯъҳои марбут ба соҳаи паразитология ва ба ин васила беталаф нигоҳ доштани чорво ва огоҳонии чорводорон аз авҷи бемориҳои нав бо ниҳодҳои марбутаи кишвар ҳамкориҳоро ба таври густурда ба роҳ мондааст. дар заминаи гузарондани тадқиқотҳои илмӣ дар сатҳи муосир яъне сатҳу сифати натиҷаҳо хуб мешаванд ва дар асоси натиҷаҳои бадастомада мутахассисони мо ба муассисаҳои марбута хулосаҳои илман асоснок ҷиҳати пешгирии бемориҳои гуногуни ҳам зоонозӣ ва ҳам трансмиссивӣ, яъне хулосаҳои худро пешниҳод мекунанд, ки дар асоси онҳо албатта муассисаҳои марбутаи кишвар чорабиниҳои гуногунро роҳандозӣ мекунанд. ва дар ин самт ҳамкориҳои мо бо яъне академияи илмҳои кишоварзӣ Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хеле муассир аст ва ҳамасола дар ин самт фаъолиятҳо хеле мусбат арзёбӣ мегардад. шароити хуби озмоишгоҳу дастгоҳҳои муосир ба кормандони илмии он имкон додааст, ки чанд нави интиқолдиҳандаи бемориҳоро дақиқан мушаххас намуда, барои пешгирӣ аз онҳо дастурҳои муфидро низ ироа намоянд. баъзе интиқолдиҳандагони бемориҳои одаму ҳайвонот, масалан интиқолдиҳандагони бемориҳои вараҷа, бемориҳои лешманиёз, баъзе ташхисҳо нисбати бемории эхинококоз анҷом дода шудааст. ҳамчунин баъзе ташхисҳои гиҷавӣ нисбати бемориҳои гиҷавии чорвои хонагӣ ва ваҳшӣ, бояд гуфт, ки дар байни қутосҳо, дар байни гӯсфанди маркополо ва бузи кӯҳи пармашох анҷом дода шуданд, ки ҳамчунин дар байни ҳайвоноти ваҳшӣ ду намуд гиҷаҳои муфтхӯр, ки аз ҷинси нематодирус мегӯянд, ки инҳо гиҷаҳои узвҳои ҳозима мебошанд, дарёфт ва муайян карда шуданд. бояд гуфт, ки таҷҳизоте, ки дар муҷаҳҳазгардонии озмоишгоҳ истифода гардидааст, ҳамаи он таҷҳизотҳо муосиранд ва барои ташхиси он барангезандагоне, ки мо гуфта гузаштем, имконият медиҳанд, ки ин гуна барангезандаон боз ҳам бештару хубтар муайян ва шиносоӣ карда шаванд. ва муайян кардани ин гуна барангезандагон дар оянда метавонад ба муолиҷа ва пешгириву мубориза бар зидди ин гуна бемории паразитӣ имконияти мусоид фароҳам оварад.
با اطلاع مسئولین تاکنون چندی از عنوانجویان و اسپیرانتان و کارمندان نهادهای علمی حدود کشور با استفاده از شرایط آزمایشگاه فعالیت علمی تحقیقاتی انجام داده تا درجه نامزد علم رسیدند. یعنی از این گفته ها معلوم می شود که بنیاد و تأسیس چنین آزمایشگاه ها برای اجرای کارهای علمی تحقیقاتی خیلی مهم می باشند. айни замон мутахассисони мо ҳамкориҳомо чуноне гуфтем бо институтҳои хориҷӣ махсусан бо ҷумҳурии мардумии чинро бароҳ монданд. мо ба наздикӣ баъзе мутахассисони мардумии чинро дар ҳамкорӣ қабул намудем ва бояд гуфт ки ҳамчун курсҳои бозомӯзӣ ин таҷрибаомӯзиҳо бароҳ монда шудаанд. дар чанд соли охир як миқдори муайяни унвонҷӯён, магистрантон, аспирантон дар шуъба таҳсил намуданд. як миқдори муайяни онҳо аллакай ба анҷом расониданд таҳсили худро, баъзеҳо аллакай ҳимоя намуданд рисолаҳои номзадии худро. тавре мушоҳида кардем зимни сабти барнома гурӯҳе аз донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ва донишгоҳи Славянии Русияву Тоҷикистон ҷиҳати анҷоми кори таҷрибавӣ аз имкониятҳои озмоишгоҳи паразитологӣ истифода мекарданд. роҳбарияти институти зоология ва паразитологияи ба номи Павловскии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон бо донишҷӯёне ки вориди озмоишгоҳ мегарданд ибтидо машварати омӯзишӣ анҷом додаву қонуну қоида ва талаботи кор бо дастгоҳҳои озмоишгоҳро фаҳмонида баъдан ба таври мустақим бо онҳо вориди озмоишгоҳ мегарданд. донишҷӯён низ аз ин шакли бархурд хушҳол гардида тавоноии ақливу зеҳнии хешро ба кор бурда нозукиҳои кор бо дастгоҳҳоро аз худ менамоянд. албатта ин таҷриба қаблан ҳам вуҷуд дошт. яъне мо бо донишгоҳҳои ҷумҳурӣ ки дар самти биология ва тиб ва ҳамчунин ветеринарӣ фаъолият мекунанд, яъне ҳамкориҳои зич доштем ва ин чиз то ҳанӯз идома дорад ва ҳамасола аз институти мо барои таҷрибаомӯзӣ бисёр донишҷӯён дидан мекунанд ва таҷрибаомӯзии худро мегузаронанд. ва албатта бо таъсис ёфтани ин озмоишгоҳи муосир яъне таваҷҷӯҳи донишҷӯён бештар мешавад ва шавқи онҳо нисбати яъне илми зоология ва паразитология ва дар маҷмӯъ нисбати биология боз ҳам зиёдтар мегардад. яъне онҳо дар амал мебинанд ки чӣ гуна тадқиқотҳо анҷом дода мешавад, бо кадом асбобҳо. яъне албатта ин хеле ки мегӯянд як таҷриба бе аз ҳазор назария аст. вақте ки омода мебинанд ин чиз як умр дар хотири онҳо мемонад ва албатта мо онҳоро яъне таклифу пешниҳод мекунем ки дар оянда бо хатм кардани яъне зинаи донишҷӯӣ Академияи Миллии илмҳо омодааст ки аз тамоми гӯшаҳо канори Тоҷикистон донишҷӯро ҷалб намоянд, ҳам дар самти паразитология, зоология ва умуман энтомология ки дар ва ҳамчунин ихтиология, гидробиология бевосита дар заминаи институт фаъолият мекунанд. ҳамин гуна шуъбаҳо, лабораторияҳо албатта донишҷӯён ҷалб карда мешаванд. дар ҳақиқат озмоишгоҳи паразитологии шуъбаи паразитологияи институти зоология ва паразитологияи ба номи Павловскии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ва даҳҳо озмоишгоҳи дигари мавҷудаи кишвар имкон фароҳам меоранд ки ворисони илми ватанӣ ва ташнагони илму донишро ангезаи тоза бахшида онҳоро дар роҳи донишандозӣ аз худ кардани техникаву технология ва кор бо онҳо ҳамчунин иҷрои корҳои илмӣ тадқиқотӣ ҳидоят намоянд. ногуфта намонад ки дар тӯли беш аз як сол
дар сохторҳои зертобаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон баҳри анҷоми бомуваффақонаи корҳои илмӣ тадқиқотӣ 9 адад озмоишгоҳ ифтитоҳ гардид, ки ин нишонаи ғамхории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ба ворисони илм мебошад.